танҳо як маърака ва 100 нафар. Тоҷикистон гузаронидани тӯйҳои хонадоршавиро иҷозат дод. Дар Тоҷикистон пас аз маҳдудиятҳои вобаста ба коронавирус иҷозат шуд, ки тӯйҳои хонадоршавӣ доир гардад. Дар ин бора қарори Истоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ ва паҳншавии коронавирус имрӯз содир шудааст, хабар медиҳад Ховар. Бино ба иттилои манбаъ, дар ҷаласаи ахири Ситод таҳти роҳбарии Қоир Расулзода сарвазири кишвар тасмими мазкур гирифта шуд, ки аз 20 июни соли ҷорӣ дар ҷумҳурӣ барои гузаронидани тӯйи хонадоршавӣ иҷозат дода шавад. Ба иттилои манбаъ, бино ба қарори Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзор намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19, тӯйи хонадоршавӣ муваққатан дар доираи то 100 нафар даъват шуда ва танҳо як марак дар маҳалли истиқома ё дигар муассисаҳои хизматрасонӣ, аз ҷумла тарабхонаю ошхонаҳо барои риояи ҳатмии қоидаҳои санитарию гигиенӣ иҷозат дода мешавад. Ёдовар мешавем, қаблан барои пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус дар Тоҷикистон дар баробари дигар маҳдудиятҳо гузаронидани тӯйҳои арӯсиву домодӣ манъ шуда буданд. Ба иттилои манбаъ, дар ҷаласа инчунин вазъи тадбирҳои вобаста пешгирӣ ва интиқоли бемории сироятии коронавирус дар қаламрави мамлакат ва фаъолияти минбаъдаи Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзор намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 баррасӣ шуданд.